Салом алейкум, салом алейкум. Салом бу пш пш пш. Барномаи ногуфтаҳоро инак бо иштироки Абдурозиқ Эгамов, ҷавонмарди бисёр зебо, сар мекунем. Абдурозиқҷон, хуш омадед. Ман саломи ҳамаи мухлисонро ба шумо мерасонам. Салому алейкум. Хуб ҳастед? Шукри Аллоҳ, аз шумо пурсем. Ташаккур, ман ҳам хуб ҳастам. Гаштем. Гаштем, зиндагиам хела. Бале, аз пайи корубору зиндагӣ. О. Баргаштед аз сафар? О, шукри Худо. Сафар чӣ хел гузашт? Бо амри Худо рафтем, омадем. Сафар зур ба. Хай, якум бор ба бо чӣ хел аст, боз зур бада, якум бор мерай. Тавассути тайёра парвоз кардед? О. Ин аввалин парвози шумо буд? Бале. То ин вақт ягон вақт парвоз накарда будед? Не. То ин Не. дам? Не. Ман якум бор паридам. Вақте мепарад, камтар тарс мешавад. Мепарад, эхех меҷунбад, камтар метарсӣ. Вақти осмонда мебурӯй, таги пода абро гаштесан, кайф мекунӣ. Зур бада. Тарс гум шуд дар дохили О, дар тайёра? дохили тайёра вақти буромадем, гум шуд. Ба вақте ҳам шитан камтар меҷунба, метарсидим, тамом. Дар дохили тайёра ягон чиз хӯрдед? Бале. Чӣ хӯрдед? Ранги худомонда буд, чизе буд. Ранги Росташро бигӯед, бомазза буд ё безеб? Ба мазза буд. Ба ҳамара оби простой оварда мондан, амахе мара пурсидан ки, гуфтанд ки батра мора, маву акай Беҳрӯза пурсидан ки чой биёрем, кофе биёрем, ва ман гуфтам, гап нест, ҳазор раҳмат. Ва бурафта буд ки ви гуфтам, дидӣ, акай, гуфтам, дар самолётам чой кофеам мекардиям. Ма успел накардем, бо ҳам ба ӯ худо ка сер мекунад. Бале. Ба ӯ сер кардан натонистем, ба бо барои ужин, барои авқот хӯрдана дер шуд. То тайёра фуромад ки дер кардем, ба гуфтем ки хай, рӯза намегирем. Ба ҳам Рӯзаро хӯрдед, а? Ба дар роҳи сафар будем, ба хӯрдем. Ба уҷа як рӯз меам, як рӯз, 2 рӯз истодем, уҷа рафтем. Москва рафтед аввал? Аввал Москва рафтем, аз Москва як рӯз, 2 рӯз истодем, баъд рафтем Доғистон. Шеф омадагия, шеф. Москва чӣ хел будааст? Москва зур буд. Сайругашт кардед? А? Сайругашт кардед? О. Кремлро дидед? А? Кремлро дидед? А, то дидам. Ҳамин як чишмада интерес нашуд ки ҳамин ягон камтара худ ягон қишлоқ мондагак медрои ку, ҳама дом я афтия, хита гум мекунӣ, ви мегӯ, куҷош бурам, инҷош бурам. Тоҷикҳо шуморо пешвоз гирифтанд? О, беҳад зур, гапшо надорам ба худо. Тоҷикои худмон зуранда, ба худо, гапшо Хай, надорам. бигӯед, мана мумкин шумо ин Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат ба ҳаматон, гапшо надорам. Ба пеши Тамаевшон ҳама омад, Тамаев талхакав шуд. Баъд Тамаев хиёл кард ки яке мо ягон чи. Тамаев ки аст? Мо Блогер? О, блогера, чи, мо пеши ҳазби бурдагӣ. Хиёл кард ки мо ҳечием. Ягон мошину омадан, дута ҳам дута ҳамаш номерошон панҷ панҷ, мошину қати рафтем. Баъд шумо аз Москва ба Доғистон рафтед? Баъд ва ҳамун Тамаевшон гуфтанд ки мошин қати мерем, во праздник доштан, билетҳо тамом шуда, тайёра қай мерем гуфтанд. Баъд гуфтем, биёем, мошин қай мерем. Ба мошина мошин гирифтем. рафтед. О, ба мошин, ду мошин шудем, рафтем. Зури ба дара тамошо мегарди, ду тарафҳои роҳ ба оҳу, оҳучаҳо, бузо. Оҳучаҳо? Буз, бузои оҳу, шохошон, бузои кӯҳӣ. Бузҳои кӯҳӣ. О, хушрӯ, ҳама хел гаштаестан, хӯрдаестан. Ҳама аз тарафа мебинед, зур хел миёна қай рафтаеста, ду тарафа як сурат, ҳамин гӯё як чи, як расм, ҳама як расм қай гӯё рафтаеста, ҳама ҷо як ранга. Мегӯям, ҳам дур як сурат қай рафтаеста, ҳама оф ягон вай намешавам, хушрӯ, зур. Хулоса, рафтед, расидед ва бо рақиби худ, бо Хазбулла вохӯрдед. Якум вохӯрии шумо дар куҷо буд? Рафтем, шиштем ва рафтем ки гуфтем, пишти хонашро рафтем, пишти хонаш рафтем, дараша тахтазарам буро гуфтем ки акаш буромад. Акаш буромад, гуфт, ки нестай. Ба фикрам, дар хонааш буд, ба ҷо шуд, намедонам. Акаш гуфт, ки куҷои рафтагиай. Ба ду дугой кара история кард, ки э, Абдурозиқ куҷоай, ман ӯра кофтаестам, и пушти хонам омада, су ба омихла ду дугой каран гирифт. Дод зан. Выходи! Шумо рафтед, дарвозаи хонаи онҳоро тақ-тақ кардед? Бале. Баҳ, баҳ! Рафтам, ки тақ-тақ кардем. Натарсидед? Чӣ метарсим? Ай, ман ай худи Тоҷикистон, худи Москва рафтам, ай Москва Боз Доғистон Доғистон рафтам. рафтед? Баъд пушти хонааш бурам. Бо тақ-тақ задед дари онҳоро? Дараш рафтам, тақ-тақ задам, гуфтам: «Бубро, бубро, бубро». Набаромад. Акаш буромад, гуфт, ки нестай, гуфт, рафтаги. Ба да видео Сторис кард. Сторис кард, ки ма Абдурозиқа кофтестам, ман гуфтам: «Ман ҳамҷа центри Доғистон гаштестам, дар ҷои видео кардем». Ба ҳама хела ба омад, э, ча ба хай шиштем, через конференсия ба гап задем, чахчах Дар кардем. Конференсия сари шумо вайрон шуд, асабӣ шудед? Беҳад асабӣ шудам. Э, аввал э ду дугой кран гирифт, ду дугой кран гирифт, э, гуфтам: «Ранги кӯдакои қад ду дугой накун», гуфтам. «Агар негуфтам, як бачаи хуби, бачаи нағзи, агар негуфтам, як бачаи калони ду дугой кардеста», гуфтам. Ва шумо ҳам хостед, ки ҳамла кунед, шуморо қапиданд. Ба амихела тум исусу ҷанг, ба ами бисёр гапҳои қабиҳ гуфтан гирифт. Хестам, гуфтам: «Сарте мара, сарте», гуфтам, оза мекушам. Ба назарам, расид ба шумо, пояш расид. Не, ду дугой кар омадан гирифт, сарте, гуфтам, ҷанг мекунем, исусу ки Нагузоштанд. Мара қапидан, қафом столам дашинондан. Ӯ ду дугой кар омад, хе поча зад, ки дар ман столми хе расидагирам нест, мехе мехе расидагирам нест, мехе шид. Гуфтам: «Сарте, мекушмаш». Мара қапидан. Баъд зато да дастхонак мана мехе чафт, ки мехе даста меқапӣ, ақаллам эхе ҷиқидагиам нест, мехе хонум дастша мана мехе ҳамехе хонум. Дастхобона кардед? Дастхона. Дар пеши мардум? Дар пеши ҳама. Сабт карданд? Ҳо, ҳама хел дастша хомондум. Аҷмани акума. Дасташ ба қувват набуд? Дасташ ҳичия. Тамаева дастша мехе дошт, Тамаева задум. Гуфт, ки ба худо, гуфт, бе ягон таъриф, гуфт, даст қувваи ту, гуфт, зурай, гуфт. Ай, ай ҳазбита, гуфт, қувваи ту зурай. Ана. Қувваи ту зурай, гуфт, ҳазби, гуфт, қувваш сустай. Ба Дастхобона кардед, ғолиб омадед? Аҷумани задем, ӯра намондам барои шармандагӣ ҳазби. Кӣ ғолиб омад? Аҷумани да ман ғолиб омадам. Чанд то задед шумо? Ман 40 чандта, 45-та будам, мехе задум. Ӯ сетам, сетами, 25-та мехе зад. Дастхонакам да бой дод, чи да аҷумани дам бой дод. Хай, гапдам буридемиш, гапдам буридемиш. Хулоса, як нафар ин мусобиқаи шуморо харид, як тоҷике, ки ман намедонам, кӣ буд он тоҷик. Дар бораи он тоҷик намедонед шумо ҳечи? Не, намедонам. Ба шумо маблағ, ҳам ба шумо ва ҳам ба Хазбуллаҳ маблағ пешниҳод. Бале. Маблағро гирифтед? Бале, бале. Чӣ кор кардед? Дар зиндагӣ сарф мекунем. Чӣ сарф кардед? Чӣ харидед ё ки ба падару модар фиристодед? Ба падару модара фиристодам, чӣ кор карда наметавонам. Барои худатон ягон чиз нахаридед? Худам мераем, кашак ма мекуше, ҳамихе поли либос. Ҳама чӣ доред? Тамоми чиз дорам, шукри Аллоҳ. Ин телефони, ана телефони Абдурозиқ аст, телефони бисёр пурқимат, аҷоиб. Бисёриҳо орзу мекунанд, ки ин гуна телефон дошта бошанд. Бале. Абдул айфон 11 гуфт, 12, 11 гуфт, Абди. 11 гуфти, 12 гирифтӣ. Мехоҳед, ки мошин биронед? Бале, бисёр бисёр мехоҳам. Метавонед мошин биронед? Машқ кардед ягон бор ё не? Аммо мошин якай барона кам кам ва худшон газа меҷиқам. Не, ҳай кардам, метавонам, ба фикри худам метавонаму, просто почам намерасад. Ҳамин заказ мекунем, оли, иншоалло, заказ мекунем, ки дар рулш созам, газы даст. Мешавад? Мешавад. Яъне дар чамбарак ҳамаи воситаҳои идоракунӣ. Тормозша, ранги чи, иншоалло, насиб, ҳамаш бо шукри Худо, иншоалло, бо хости Алло. Акнун бигӯед, ки он мусобиқаи шумо, сабқати шумо. Муҳорибаи шумо бо Хазбуллаҳ баргузор мегардад ё не? Билохир чӣ мешавад охири ин кор? Ҳоли ответи ҷавобра жда дорем. Моро ҳамун ки гуфт, ки чӣ ба номаш, ҳамун маш мета, вай Конор, ҳамун мурабби Конор, мурабби Конор гуфт, ки чанд қай ки пул бигӯ, гуфт, метумуд, гуфт, чанд қай ки бигин, метумтум, бием бой кунем. Ман гуфтум, ман 100% розӣ, тамом мекунем, гуфтум ҳамин. Шумо бо мураббии Конор гуфтугӯ Бале, бале. Гапзанон мекунед? Гап задам через вай вай қати. Ба воситаи видео? Мо бо воситаи видео, видеош бурмагия дар Инстаграм ҳаста. Переводчик перевод кардагия, ман гап задам, урам перевод. Ба ман гуфтумш, ки тамом, гуфтум, ман 100% розӣ, ҳамин ҳазбик розӣ бошад, тамом мебурам. Ман гуфтум, 100% гарантия метим, гуфтум, ки ман мезанам ҳамура, гуфтум, кун бо хости Аллоҳ 100% мезанам, иншоалло, гуфтум, мезанамаш, ман мезанамаш, ту, гуфтум, ғамша нахӯр, тамом, гуфт, гап нест, ма ай пушти тиём, гуфт. Ба дар Инстаграм, дар ҳамаи Инстаграми ман ҳаста, Тоҷикистон навиштага, баъд парчамои Тоҷикистон дага, гуфтага, ки мо ай қафои тием. Мураббии Конор? Бале, бале, дар саҳифаи ман. Бале, ва метавонед шумо ҳам инро бубинед, аз саҳифаи Инстаграми Абдурозиқ бидароед, бубинед, ки чӣ гуна Абдурозиқ бо мураббии Конор Макгрегор суҳбат кардааст, ва бубинед, ки шӯҳрат инсонро то куҷо мебарад. Як инсони маъруф, яъне мураббии Конор Макгрегор, таваҷҷӯҳ кардааст ба Абдурозиқи азизи мо, ба як бачаи тоҷик. Офарин! Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Якун бо хости Аллоҳ. Акнун Аз ту ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. Бале. Ҳаракат кунӣ, баракатша мебинӣ. Бале, акнун ман шунидам, ки Хазбуллаҳ ба шумо таъна задааст, ки забони русиро намедонед. Оё ин дуруст аст? Бале, акун не, таъна задаги неста, гуфт, ки ту чиба, гуфт, урусиро намедонӣ, урусиро, гуфт, намедонӣ. Пас шумо чӣ ҷавоб додед? Ман гуфтум, ки ман хондаи нестум. Хайр, ҷавоби созшам надодум. Ғамгин Саросима шудед? шудам. Не, ғамгин чӣ, ғамгин мешавам? Акун шарте, ки ман да вай бурам, да Москва бурам, Москвара будонам, яке ягон Туркия ё ягон давлати дига бояд ман бурам, бояд ман будонам. Дуруст аст, охир. Бале. Бояд ман Шарт нест. Туркия Масалан, будонам. агар ба Франсия равед, масалан, шарт нест, ки франсузиро Бале. бидонед. Бале, ӯ чӣ ба намедонад тоҷики мора? Дуруст аст, ин мушкили худаш аст. Бале. Бигзор тарҷумон ё ба тарҷума кунад. Бале, ягон тарҷумони тоҷик биёвар. Вале ба ҳар сурат ман шунидам, ки шумо ба омӯзиши забони русӣ машғул шудед. Ҳо, шукри Аллоҳ, ҳақи як панҷ-шаш рӯз шуд, рафтестем. Хай, кам кам уже не, гап занан мефаҳмам, кам кам гапояро гуфта наметавонам. Хай, кам кам ёд гирифтестем, шукри Аллоҳ. Масалан, как вас зовут? Меня зовут Абдурозиқ. Мгм, прекрасно. Сколько вам лет? 17 лет. 17 лет. Хорошо. Вы из какой страны? Таджикистан. Прекрасно, аҷоиб, аҷоиб. Хайр, англисӣ намеомӯзед? Оли аввал урусиро Ёд гиред? биомӯзем, баъд через урусӣ англисиро меомӯзем. Дар яке аз мусоҳибаҳоятон гуфта будед, ки дар зодгоҳатон як меҳмонхона месозед. Бале. Чӣ шуд, сохтед? Меҳмонхонаро месозам гуфтам, камтарак бардоштам, баъд маъқул нашуд, гуфтам, чӣ дар кора, накардам, накардам, гуфтам, шукри Алло, ай шаҳр, ай худи шаҳри Панҷакент замин мегирам, иншоалло, хона мебардорам, насиб. Аввал хона кунам, баъд насиб ягон ресторанча, ягон чизи, иншоалло, дар Душанбе мекушам. Дар Душанбе? Насиб. Беҳтарин. Бо хости Алло. Ва хуб мешавад, масалан, тарабхонаи Абдурозиқ. Бале, бале, насиб. Тарабхонаи Абдурозиқ ё ин ки кафеи Абдурозиқ? Ошхонаи Абдурозиқ. Ошхонаи Абдурозиқ. Иншоалло, насиб. Оши Панҷакентӣ дар ошхонаи Абдурозиқ. Бале. Абдурозиқ, зиндагӣ тағйир ёфт? Шукри Аллоҳ, нағз, зур тағйир ёфт зиндагӣ, бо нағз, шукри Аллоҳ, хонада пулмул рӯй мекунем. Вазъияти падар сабуктар шуд, чунки падари шумо бисёр меҳнат мекард барои шумо, не? Ман як бор ба ноҳияи Айнӣ сафар карда будам, ба деҳаи Сарвода. Дар он ҷо ба ман гуфтанд, ки падари шумо ба корҳои сохтмонӣ машғул буд, хишт мерехт, устогӣ мекард, дар Сарвода кор мекард. Шукри Аллоҳ, бо хости Аллоҳ, як сол бугем, оле рафтан нестам. Аввал кор мекардам. Чӣ кор мекардад? Сохтмон, хишт мерехтам, крыша мезадам, хона месохтам, сохтмон. Баъд чиа месозам? Рубоб месозам, дутор месозам, попӯшӣ медӯзам. Хай, дар як мард 40 ҳунар кам аст. Ҳозир чӣ? Ҳозир, шукри Худо, хоб мекунам, хоб мекунам. Аз ҳисоби давлати писар. Акун иқа сол мода меҳнат кардам, мо хоб кардем, хӯрдем, акун мо меҳнат мекунем, он кас хӯран, хоб кунам. Аҷоиб! Шумо чанд кас ҳастед дар оила? Панҷ нафар. Калонӣ, калонӣ? Калонӣ акамай, дар хизмати ҳарбӣ мебошад. Насиб, баъди ягон сол ҷавоб мешавад, мебиёд бо корбори хона. Баъд дуюмгӣ маем, ба баъди ман як хоҳарчамай, бо баъди хоҳарчам бо як хоҳарчаам дига, баъд додарака синфи дуюмай. Бамхел. Инстаграматон асосияш кадом аст? Масалан, он ҷо ман Абдурозиқ задам, намедонам, як гала фейк баромад, Абдурозиқҳо. Гуфти гаптон, як рӯз як рӯз рафтистон, як ҳамин бачаҳо қай рафтистон, як бача, як ака баромад, салом кард, салом, сурат гирифт, гуфт, ки ман сурат, ман история мекунам, сурат ҳардумона, гуфт, отмечать кун. Майли, гуфтум. Дуромад, менависад, буровар. Гуфтум: «Ака, Инстаграм ман неста». «Не, мега, айтия, ман ҳар рӯз тамошо мекунам». «Не, мегум, ака, охи Инстаграм ман неста». Ай, ман мегум, 300-400 ҳазор буд, оли пеш буд, 300-400 ҳазор подписчик дорум, мега. И мегум, 60 ҳазор дора, 50-60 ҳазор дошт. И ай ман неста. «Ва, мега, ма даи подписаться кардем, ҳар рӯз тамошо мекунем». Ман мегум, ака, ин Шумо намешиносед, ки ин аз Не, ин фикр, мегум, бо як ҳамкурсмон буд, коми буд, як бача дига гуфт, ки ту, гуфт, гив гузарондести, гуфт. Ман гуфтум: «Ҳо», гуфтум, «гив гузарондестум». Ва ҳамсояи мо, гуфт, 12 Про Макс бурид, гуфт, ай гиви ту. Ман гуфтум: «Ман як бор як мошин кардагим, тамом, ҳоли ҳамурам гузарондем, уши гузашт, як мошин гив кардам», гуфтам, «тамом, ман 12 Про Макс гив накардам». «Не, ба Худо, гуфт, ҳамсояи мо, гуфт, ҷурои ман бурид, гуфт, як 12 Про Макс». «Намедонам, гуфтам, ӯ, гуфтам, кадом ба номи ман кадом сайти дига кушодаги». «А, гуфт, бо мо, гуфт, ҳамаи мо дар ҳамон подписаться кардем». Ҳозир чӣ қадар фолловер доред шумо, чӣ қадар алоқаманд доред айни замон? Бале. Шукри Алло, 8,5, таги 90, 90 ҳазор. Яъне қариб 1 миллион мешавад? Қариб 1 миллион, бале. Аҷоиб! Иншоалло, иншоалло. Ва боз дохил шудед, таҳсил? Бале, коллеҷи санъат ба номи Аҳмад Бобоқулов. Кӣ шуморо дохил кард? Акай Барон. Акай Барон. Барон. Пе, кияй? Ай, дарс омадӣ? Чӣ гузашт дарс? Зур. Касе ҳар чӣ мега, акай Барона акун ба фикри худаш мега. Акай Барон тилло бачае, қати ман 2 сол аст мегардам, қати ман мешиносам, дар як хона хоб мекунем, дар як хона мегардем. Бисёриҳо мехоҳанд, ки шуморо аз ҳам ҷудо кунанд, мегӯянд, ки Акун бахилӣ, бахилӣ, бахилӣ дар байни мардум ода, бахилӣ. Акун ҳар ки ҳар хеле. Шумо яъне ба ин гуфтугузори мардум аҳамият намедиҳед? Бале, бо ҳар ки дар ҳамон Инстаграму ҳарчи менавис, дар ҳамон Инстаграму ҳарчи менависанд, мегирам, мегум, гуфта мегира. Ба гапи ҳар як тиё бошага, Тоҷикистон чапаву роста мешавад. Ай қафои ҳар як тивай гардиага. Ҳеҷ мешавад. Яъне шумо қаноатманд ҳастед аз робитаву рафоқату дӯстиву ҳамкорӣ бо Барон? Бале, бале. 100%? 100%, шукри Худо, зур. Аввал тарсу ҳарос доштед, ин тарсу ҳароси шумо гум шуд каме? Бале, бале, аввал камера гиро мекардам, аммо ягон история ё он чи, ягон реклама мешуд, дастом ларза ларзида, гуфта наметавонистем, ай камера метарсидем. Ба акай Барон мегирифт, камера медошт, мегуфт, ки бачаам, оли куштагиам камераро як бор проверка кун. Хушрӯ мегуфтум, ана мегуфт, запись шуд, уже запись шуд, мегуфт. Ман нахи нигоҳ кардим, нигоҳ карда местам, во мегум. Агар не, вақте ки рафтем, мегам, ки камера гиро мекардам, метарсидум, гап зада наметавонистум. Ҳозир бубинед, чӣ қадар озод. Ҳозир якун, шукри Худо, дар ин 2 сол ёд гирифтам, шукри Худо, на. Барон ба шумо ёд дод? Бале, бале. Ва он корҳое, ки мекунед, дастатонро ин хел мекунед, ин хел мекунед, як бор ҳамин чизҳоро нишон бидиҳед. Чӣ мегӯед боз, лайку чиро бардореду боло кунед, чӣ хел мегӯед, онро бигӯед. Лайка буҷуқ, чи, лайка буҷуқ, дар канали акай мо бидурем, подписаться кунем. Ҷон, аҷоиб, аҷоиб! Мехоҳам, ки бо як суруд барномаи имрӯзаро ба анҷом бирасонем. Як суруди классикии зебо мехонед шумо, э як сирухат. Як сирухата хонам ё ягон туркӣ бихонам? Якто як сирухат ва боз якто туркӣ. Акси руқада ҷон доинаи дилро чун мӯъҷизе со тутӣ шуда, ҳайрон суханҳои ту, ҷонон, бо он лаби гӯё. То бо қади шамшод гузашти сӯи гулшан, қумрӣ ба фиғон шуд, наргис пай надзора шавад дида саропо аз баҳри тамошо, наргис пай надзора шавад дида саропо аз баҳри тамошо. Сон лашкари ҳусни ту ба толор чият шуд овард шаби хум, чашм аз пайи ҷон бурдан, рӯ аз пайи яғмон дар мулки дили мо, чашм аз пайи ҷон бурдан, рӯ аз пайи яғмо дар мулки дили мо. Аҷоиб, аҷоиб, браво! Акнун як порчае аз таронаи туркӣ. Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybiler gidim, Azrail siri dursun. Biliyorsun, görmüyorsun. Kurban edenler kemilerden geziyorsun. Kaç cehennem sandım, içinde biliyorum. Deli sanıyorlar, bin yürüyorlar. Görenler varmış. Ман шунидам, ки вақтҳои охир таронаҳои тӯёна омода мекунед, дуруст аст? Бале, бале, бале. Мақсад доред, ки ба тӯйҳо бираведу хизмат? Иншоаллоҳ, насиб. Сар мекунед аллакай? Бале, насиб. Чӣ гуна таронаҳои тӯёнаро омода кардед? Як тикае аз таронаҳои тӯёна пешкаш мекунед? Духтарак, шу кардӣ, ҷигар махун кардӣ, духтарак, шу кардӣ, ҷигар махун кардӣ, хута Лайли гуфтӣ, мара маҷнун кардӣ, хута Лайли гуфтӣ, мара маҷнун кардӣ. Ай ёрум, биё, дилдорум, биё, дил майли ту дорад, сазоворум, биё. Ай ёрум, биё, дилдорум, биё, дил майли ту дорад, сазоворум, биё. Аҷаб, аҷаб! Охирон саволро пешкаш мекунам, баъд худоҳофизӣ мекунем. Шумо бо ҷидду ҷаҳд гуфтед, ки агар намеқапиданд маро, пеши роҳамро намегирифтанд, Хазбуллаҳро мезадам, мезадам. Заданро дӯст медоред? Ин қадар дили шумо нозук аст, ин қадар табиати шумо зебо аст, суруд мехонед, меҳрубонед, ин задану ҳамин занозанӣ ба шумо писанд ҳаст ё не? Аслан худатон занозаниро дар зиндагӣ дӯст медоред? Не. Ман ҳамин чизро фаҳмиданӣ будам. Қашақ нест занозанӣ. Ягон кас дар хурдсолӣ, вақте ки Баронро намешинохтед, дар деҳа будед, ягон кас шуморо зада буд аз бачаҳо? Бале, як ман бо писари тағоим бо якта аста чини худ ма қадим. Қадиш қадимае, не ки ҳозир 14-15 солае, урам қадиш паста, ранги хидмае. Ба мегаштим ҳамун қишлоқда, як гала як ду бачаҳои ҳамин синфи се, чор, ӯ калонтаран ку, ду сета омадан, короче, ғам додан гирифт, пеши раҳмона гирифтан, не раҳ намемонем, гузарем, намемонем, намемонем. Ба, короче, писари тавоим гурехт, коре кард, гурехт, мара тоқа партов, гурехт. Истодум, ба ӯ бача ҳамин ҷам амхе гирбонам гирифт, худма партофтум, як санга гирифтум, задум, сарам ка кафид, хестум, гурехтум. Ӯ писари тағоима сур кард, дигариш қапид, зад, ӯшам санг қайзан ба ҳама хила. Баъди ҳамун ҳамунҷо як бор санг чапаков шуд, ба зад, ҳамун дастум кабуд шид. Дастот кабуд шуд? Зада буд, ҳамун дастум кабуд дард шуд. Карда? Ба гурехтем, ба баъди ҳамун хила занозанӣ накардем. Наход ки ҳамин гуна корро бикунанд. Ин дили зеборо бубин, ин табассуми зеборо бубин, ин овози зеборо бубин. Абдурозиқ аслан барои муштзӯриву ҷангу ҷидол нест. Абдурозиқ барои меҳрабонӣ аст, барои шаҳомат аст, барои таронахониву барои ин корҳои хуб аст. Ва ман аҳсан мегӯям ба Абдурозиқ, ман аҳсан мегӯям ба волидайни Абдурозиқ, ман сипос мегӯям ба Барон, ба Беҳрӯзҷон, ки сари вақт пайдо шуд ва дасти ин кӯдаки нозанинро гирифт, ӯро ҷаҳонгашта кард, ӯро машҳур кард, номдор кард, зиндагии ӯро беҳтар кард. Мунтазир мемонем, ки кай боз ин мусобиқаву сабқати Абдурозиқ бо Хасбуллаҳ доир мегардад ва агар доир бигардад, аз натиҷа шуморо хабардор мекунем. Ҳарчанд ман тарафдори занозаниву муштзӯрӣ нестам, варзишгарони машҳури дунё, ҳатто мураббии Конор Макгрегор тасмим гирифтааст, ки ин муҳорибаро дастгирӣ бикунад, Абдурозиқро дар ин муҳориба дастгирӣ бикунад. Пас мо ҳам мунтазир мемонем баробари ҳамаи шумоҳо, азизони дил. Худоҳофизӣ мекунем. Худоҳофиз, бо мо бошед, санга мешиканем. Хайр, саломат бошед. Дар паноҳи Аллоҳ.